ассалому алайкум дӯстони азиз мардуми ютуб, подписчикои канали Савдо ТВ 01, мардуми дураи ватан ва нафарое ки ба хотири харид кардани мошин моро тамошо мекунед. Имрӯз 21 ноябри соли 2025 сол 7 дона мошин астае ки пешкашро мекунем тамошо кунед. Фақат маркаи Opel зиёдтар бача азиз. 4-5 та Opel астае, Mercedes дорем ва як тайга советский астае ки пешкашро мекунем бача азиз тамошо кунед. баъдан барои қабули реклама хона, замин, мошин, квартира чизе дорен дар WhatsApp рӯй кунед, навораш мекунед, фурӯшта мегузорем бачаҳо. баъдан барои қабули реклама чизе боша рӯй кунед бача азиз. Комментария кунед аз куҷо, кадом марка мошин то чанд сума дар кортонед нависед. имкон боша навор дар лайк монед, дар канал подписатсия кунед. Видео калтай бачаҳо қадароз нестай. Видеои сабукакай нарх навои арзон монем ки ягонташа худо хоҳад маъқул мекунем. навора сабр мекунем то охир тамошо кунем бача азиз. дӯстон, телеграм канали Савдо ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул боша гузарен тамошо кунед анҷа. силкаш дар таги комментария. ассалому алайкум дӯстони азиз. касоне ки дар Москва кору фаъолият мекунед, эҳтиёҷ ба устуҳои стяжка пол дорен, нами акай Рустам дар хизмати шумо. зиёда аз 6 сола стажи корӣ доранд, 3-4 нафар мераванд. кортона ба скидка тамом мекунанд. тамоми маҳсулото, тамоми техникаҳо аз ҳисоби худшон. хулас ина касоне ки эҳтиёҷ ба ҳамин устуҳо дорен, акай Рустам дар WhatsAppшон нависен аз номи канали ютуби Савдо ТВ. худо хоҳад кортона рафта ба скидка ба сифати баланд тамом мекунад. занг занед дӯстон. дӯстон, телеграм канали Савдо ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул боша гузарен тамошо кунед анҷа. силкаш дар таги комментария. бародарое ки дар Москва, Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, борҳои ҷамъ карда дорену хоҳиши ба ватан равон кардан доред, ба шумо ширкати акай Хуршедро тавсиятон метем ки тӯли якчанд сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон бо мошинашон омада бортона мегиранд, иншоалло прямо Тоҷикистон. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулуб, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Фурғонтепа, Муминоbodu, Восеву, Ҳамадониву, Шаҳритузу, Темурмалику, Калхозободу, Уяли, Хурусон, Фахробод, Қубодиён, Гаравтӣ, Ҷиликул ва дигар самтҳо мераванд. фақат бе ягон монеа, ба дили пир иншоалло аз номи канали мо акай Хуршеда муроҷиат бикунем бача азиз. дӯстон, мегзарем ба якумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra F астае ки дар кузифи караван. одамое ки каравани арзон хоҳиш кардем ку ана ҳами караван баҳри шумо. ин караван дар шаҳри Ваҳдат, солаш боша 95. фақат бензини холӣ, объёмаш 1.6 коробкаш механика, 25000 сомонӣ ки бо худо хоҳад арзон мекунад. краска заводскои ҳолаташ хубай, ҳуҷҷат надора. караванчаи тоза ҳака дӯстон, метонен бигирен. кадомитон успед кардем бачаҳо бигиренш. 95 выпуск 25000 сом худо хоҳад бо арзонтон мекунад. марамад аз номи Савдо ТВ занг занед. ҳолаташ нахаду. хоб масъалаи балоно зур, краска тоза, салон тоза, сия музика зур. баъдан дӯстон ҳамиқа ки ҳуҷҷат надоштааст, хай краска заводскои тозаҳак 25 бо савдо мешавад. одамои серьёзни караванхар бошен, одамое ки каравани арзон, каравани састани соз дар кортонай, инами акара тавсиятон метавонем ки беҳтарин мошин дар ҳолати нахаду занг зад чахчах кунем бача азиз. мегзарем ба дуюмин мошини фурӯшӣ. Opel Astra F дар кузифи сидан. анаи сидан солаш 92. сидан дар ноҳияи вахш, газу бензин, объёмаш 1.6, коробка механика, 18000 сомон. Opel F дар кузифи сидан. рақамҳои дастии WhatsApp рӯи экрани шумо. документҳо тамом шудагӣ, мошин дар ҳолати хубай, ҳолати хуби техникида қарор дорад. фақат ки дӯстон документ надорад. 18000 хеле мошина ёфтанаш қиина бача азиз. сидано мошиное ҳастанд ки мягк мегарданд. хоб масъалаи камрасход, солаш 92, 18000 бо худо хоҳад камтар муомила мешавад. занг за аз номи Савдо ТВ салом расонем бача азиз. ҳамун нафарое ки занг мезанен, менависен, коммент мекарден ки сидани арзон навор ку, ин ҳамиша дӯстон равон кардан. фақат одамои серьёзнитон занг за чахчах кунем бача азиз.
дӯстон, мегзарем ба сеюмин мошини фурӯшӣ. Мерседес Benz С-класси солҳои 96 дар шаҳри Бухтар, Қурғонтепа 50 000 сум нарх. Бензини газ объёми 6 коробкаш механика. Срочно автомобил дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Состояние чётка, 1.8 механика, гази бензин 50 000 бо муомила дорад. Занг зад чахчах кунед бача азиз. мегзарем ба чорумин мошини фурӯшӣ. Лада ВАЗ 2110 даи тоза аст ки солаш 2004 дар шаҳри Душанбе 28 000 нарх. Просто состояние чёткаи бадай. Гази бензин объёми 6 коробкаш механика. 10 моҳа тонировка то январа документ. Утилизатсия дорад. 4 баллон нав. Мотор 100% номеро падарка. 2110 номеро 2110 2004 сол 28 000 бо савдо мешавад. Занда шахшах кунем бача азиз. дӯстон, мегзарем ба панҷумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra J аст ки дар кузофи каравани арзонак солҳои 98 дар кони бодом 44 000 сомонӣ. Бензини газ объёми 6 коробкаш механика. Телефон рӯи экрани шумо. Мотор простои ҳуҷҷат дорад, бисёр арзон намешавад. Раднои краска каму беш камбуд дорад. Корбори меличи ҳастай 44 000 сум 98 выпуск. Занг занен бачаҳо чахчах карда бигиренаш. Opel Astra J дар кузофи караван. дӯстон, мегзарем ба шашумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае ки дар кузофи хечибек харо ҳамҷа ҳастен. 97 сол дар шаҳри Душанбе 36 000 сомонӣ. Бензин газ объёми 6 коробкаш механика. Телефон рӯи экрани шумо. Мошин ҳуҷҷатош бучидагиай, задни камера, электропакет, моторуш коробкаш ходовой дар ҳолати бениҳоят хуб қарор дорад. 36 000 сом 97 выпуск. Бензини холӣ объёми 6 рӯи экрани шумо. номерош. Занг занен чахчах кунед бача азиз. мегзарем ба ҳафтумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае ки дар кузофи караван бача азиз. солаш 97 дар Душанбе 33 500 сум. Бензини газ объёми 6 коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Мотор зур, ходовой зур кор надорад. Баллон дар ҳолати миёна. Утилизатсия дорад. ҳуҷҷат бучидагӣ. чашкиҳо ҳамаш раднои кафидагӣ не. Савдо дар назди мошин солаш хуб 93 ҳай не ки 97 кардагиай ҳама ҷош 35 500 сум. занг зад чахчах кунем бача азиз. хуб ирӯза навор дӯстон ба 7 дона мошинои арзон тамом шуд. чизе ки буд ҳамаша ҳаракат кардем, фасон карда навортон кунем.
баъдан дӯстон чизе ки шумо барои реклама дорен дар WhatsApp маро икнен, сурат, видео. Худо хоҳад реклама мекунен дар YouTube, TikTok, Instagram. ҳаракат кард дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда метавем. Набурда лайк монен, дар канал подписатсия кунен. Зиндаву сарбалом бошем бачаи азиз.